ҳамасола дар ҷаҳон 1 декабр ҳамчун рӯзи байналмилалии мубориза бо вируси норасоии масъулияти одам таҷлил карда мешавад. Бояд гуфт ки дар шаҳру диҳотии Сфара якмоҳии мубориза бар зидди бемории СПИД оғоз шудааст ва кормандони соҳаи тиб баҳри дар сатҳи баланд гузаронидани он тадбирҳо меандешанд. Аз ҷумла дар доираи чорабиниҳо бахшида ба рӯзи ҷаҳонии мубориза бар зидди вируси норасоии масъулияти одам ва бо мақсади пурзор намудани корҳои таблиғотиву фаҳмондадиҳӣ вобаста ба ин бемории хафноки қарн, мутахассисони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳри Исфара корҳои таблиғотиву ташвиқотӣ ва фаҳмондадиҳиро дар муассисаҳои таълимӣ роҳандозӣ менамоянд. Ахиран бо иштироки табибон дар муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 1 ба номи Александр Сергеевич Пушкини маркази шаҳр бо роҳбарии омӯзгори фанни биология Умедахон Миркаримова таҳти унвони тарзи ҳаёти солимро интихоб намоем конфронси илми амалӣ ороста шуд. Бояд зикр намуд ки маъмурияти таълимгоҳ, омӯзгор ва хонандагон барои ташкили конфронс ва бо сифату пурмазмун гузаронидани он тайёрии пухта диданд. навиштаҷоту огоҳиномаҳо, аксҳову расмҳо, брошюру адабиёт ва саҳнаҳое ки толибилмон манзури ҳозирин гардониданд ба маъние буд ки танҳо бар сар бурдани зиндагӣ ба тарзи солим, маълумоту огоҳии комил ва эҳтиёт инсонро аз гирифторӣ ба ангезандаи ин беморӣ наҷот медиҳад. дар ҷарони чорабинӣ нахуст омӯзгор ба толибилмон бобати таърихи пайдоиши бемории СПИД ва оқибатҳои мудҳиши он тадбирандешиҳо бобати пешгирии бемории хатарнок, риояи қоидаҳои беҳдошти саломатӣ маълумот дода, аз ҷумла зикр намуд ки ҳоло дар тамоми ҷаҳон бо СПИД мубориза мебаранд. дар ҷаҳон қариб кишваре нест ки дар он ин намуди беморӣ вуҷуд надошта бошад. барои ҳадафноку пуртаъсир гузаронидани конфронс омӯзгори ҷӯяндаву эҷодкор Умедахон Миркаримова аз усулҳои муосири таълим истифода намуд ва сатҳи дониши хонандагон вобаста ба мавзӯъ ва саволу ҷавоб низ хеле ҷолиб буд. сарвари маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳр Ҳокимҷон Сафаров, иҷрокунандаи вазифаи директори маркази пешгирӣ ва мубориза бар зидди СПИД Айёмиддин Алимов, мудири шӯъбаи тибби оилавии маркази саломатии шаҳр Ширина Юлдошева, мудири бахши кор бо ҷавонони беморхонаи марказии шаҳр Наргиз Сангинова ва дигарон зикр намуданд ки мақсади пешгирии ин бемории хатарнок дар шаҳри Исфара маркази пешгирӣ ва мубориза бар зидди бемории вируси норасоии масъулияти одам фаъолият дорад. марказ аз соли 2007 ба фаъолият шурӯъ намуда дар он 19 нафар кору фаъолият мекунанд. гуфта шуд ки имрӯз дар сартосари сайёра миллионҳо нафар мубталоёни ин гуна вирусҳои муолиҷанашаванда зиндагӣ мекунанд. ҳаёти ин афрод дар марзи маргу зиндагӣ қарор дорад. даҳҳо созмонҳои байналмилалии тандурустӣ ва ҷамъиятӣ барои кӯмак ба ин афрод ҳозиранд. корҳои пешгирӣ аз хатарҳои сироят шудан ба ин бемориҳо зиёд анҷом мешаванд. вале бо вуҷуди ҳамаи ин худи инсон масъулияти ҳаёту зиндагии худро бардошт дорад. дар фарҷом ба омӯзгори фаъол Умедахон Миркаримова барои саҳми назаррас дар тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим сипоснома ва тӯҳфаи хотиравии маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим тақдим карда шуд. сарвари таълимгоҳ Дилором Матчоева бо баробари изҳори қаноатмандӣ аз фаъолнокии хонандагон онҳоро ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ, интихоби тарзи ҳаёти солим ва дигар тавсияҳои табибон даъват намуд.